Я бурга салом алейкум дӯстони азиз. Як шаҳрванд навишта онҳое ки худашонро мухолиф меноманд бибуранд зидди Америкаву Израил гап зананд. Ҳамватан ҳеҷ вақт ба ном мухолиф тоҷик ва ба ном олимои дини ислом зидди худошон гап намезананд. Бели дом хонаи худои ба ном мухолифи тоҷик ва ба ном олимои дини ислом аст. Бо диққат гӯш кунед. Тирмаи Израил ай 13000 мардими бегуноҳи Израил дар пишти панҷара аст. Имрӯзу пага 3 сол мешавад. Форс забоно. Як сол пеш кормандони амнияти Израил дар ҳамин тирма ноболиғора таҷовуз карданд, ба қатл расонданд, сёмка карданд. Имрӯз генеральни прокуратураи Израил қаҳрамон эълоншон карданд. Ба ном мухолифи тоҷик ва ба ном олимои дини ислом хап ҳастанд, турусон. Имрӯз ин падлиси Суроб Одилон ба ном олими дини ислом мебурад мегӯяд ки миллати рус миллат нест, кофир ҳастанд, одам нестанд. Ҳамун миллат, ҳамун давлате ки талаб дорад ки бояд давлати Фаластин бояд бошад. Миллати рус тайёр аст ки барои миллати Ғаза миллиардҳо доллар ёрдам кунад. Форс забоно. эҳтиромона хоҳиштон мекунам. Боз такрор мекунам. Имрӯз пага 3 сол мешавад. Геноцид стоп дар Ғаза. Геноциди тоза аст дар Ғаза. Дар моҳи шариф Рамазон бо фармони Трамп 1.5 тонн бомба ба мактаби ноболиғои хоҳарои мову шумои Форс партофтанд. Ино хаб карданд. Амнияти Израил шампанское кард барои қатли мардуми бегуноҳи Фаластин. Ай турусо хапанд. Зидди Российской Федерация буромада гап задестанд. Неки варақш задем, пули квартия пулиш. Питани пули фарзандои касифош. Як ҳафта пеш камераш харидаги бидиҳанд. Бояд имрӯз мо дӯстаи душман бояд фарқ кунем. Исоқу Файюб зидди душманои миллату дини ислом хоҳад бароса бурд. ҳамватанони азизам, эҳтиромона хоҳиштон. бишносен душманотон. Як ҷон ташаккур ҳамватанони азизам.